Ако ҳаматон аҷдото хезед. Хезед. Ха-хай! Кани бала ха-хай гӯто кани? Ха-хай! Ҳама баробар. Ха-хай! Нашинед, нашинед, рост хезед. Ман беморои аз рӯи садо диагноз мемонам. Масалан, ин кас бемор назди ман омада, мегӯям баланд овоз барор. Овоз нест, энергия нест. Ҳамисоде шарт нест шумо равед анализи бисёре супоред. Фактори дуюм ин ҳаво, нафас кашидан. Одам таваллуд мешавад, нафас мегирад, мемурад, нафас мебарорад. Агар ин машқҳои ман нишон метавам шумо, инҷа тарҷумонам дар кор нест. Барои мо ҳозир ҳама то чуқур нафас гиред мана. Чуқур нафас olinglar. 15 секунд доред, гашта даҳан қити бутун буроред мана. Баромад бини рӯз кунед. Нафас нагиред. То як минут метавонед нафас нагиред. Оручон келинг. Нафас olmayapti. Ором bo'ladida. Боя бор дигар. Метод Бутейко. 700 болезнь вылечивается. 700 болезнь. Надо вас учить, чтобы вы других учили. Профилактическая медицина в бывшем Советском Союзе 10% работает больше недели. Потому что сейчас медицина пришел в бизнес. Давай приходи, операция там, туда-сюда, все. Недавно меня пригласили в большую клинику, ну, дочка одного министра. У него в роддоме плохо. Все врачи бегут туда-сюда, укол. Я говорю, давай. 3 раза сделал. Говорю, как? Боли прошло. Идите домой, сделайте. Когда не хватает вода, не хватает воздух, бывает боли. Так, второй, 6 раз будете вдох, 1 раз выдох. Ман тоҷикӣ гап задем ку. Ё урусӣ гуфтам ми? Фақат номи автора гуфтам. Хош, машқи дигар. Доғ инҷа диафрагма кушод мешавад. Видо. Як дигар той назанед, кушед мана. Пурсед, фаҳмидан ё не? Машқи дигар. Ин бинии рӯз кунед, инаш қити нафас гиред, инаш қити сартед бурод. Ду ним кураи сар ҳаст, палушари, прави палушари. Ҳозир 5 бор кунед, асабатон ором мешавад. Машқи дигараш барои тоза кардан найчаҳо, барои чӣ дар кор? На, барои ки читкои намонад рафтан. Ҳам ту медоред, ина ҳама ту медоред мана. Ана акун баъзе одамо гӯшҳошо шум мешавад, дард мешавад, баъзан самолёт мебурад, бине медоред мана. Кунед саса. Ҳозир гӯшҳо кушода мешавад, баланд овоз мебурад, охираш полный выброс энергия мана. Зо! Сар кардем, ҳа. Энергия ҳаст ме? Зо! Сахт занетон. Занет, занет, сахттар. Ман ҳозир киса диагностика мекунам. Гӯш кунед, то мана дастона доред, даста. Ҳамин кафи даст ба пешона ба одама тақдираша, умриша нависта мегирад. Мана ин линия жизнь ва шам доред. Ҳар ду даста дидан дар кор. Ман ин курсҳоам хондагӣ. Мана инҷа. Ин одам умраш дароз. Не ки кам-кам талхадон, ҷигар, гурдаҳош ба изменение ҳаст. Мана акун бинед, чароғ дар мегирад. Дидед, чароғ дар гирифт. Мана барои чӣ дар гирифт? Барои чӣ дар гирифт? Энергия. Барои зинда. Мурда ба дорад. Мана акун ин аппарат номаш биолокатсия. Кисе ки битви экстрасенсия дидагӣ бошад, Дӯстоям меёфтанд, мӯям меёфтанд, не ки ман асабно барои соҳаи тиб мебарам. Электрик, ма инженери одам. Электрик мебиёд, мошина проверить мекунад, телевизорро мебинад, энергия ҳаст. Ана ҳозир ман гап мезанам, ман доктор Тоҳирӣ. Диде, тарафи рост ба чарх шудааст. Ман дастма тоб наметавонам худаш. Ман Юрий Гагарин. Гуфтааст, не, ту Юрий Гагарин не. Ман ҳозир кам кам асабошон назнем. Гӯш соз, чашм соз. Ана зоб ҳаст. Язык зеркало органов пищеварения. Ҳамту забоно буроред сафед. Агар хати рост бошад, остеохондроз. Чашма дидед, зардча бошад, талхо ҷигар маҷзада бошад, наркоман дигар. Оддитарин чизое бояд шумо ёд гиред. Классикҳои мо, табибҳои пештара, ҳамин рохте одамо диагностика мекунанд.